Мехоҳам як чизро хотиррасон кунам. Вақте ки якеро бо чашми гирёну дили нолону хаставу бо қомати хам дидед, дарҳол хулоса набардоред, ки ин натиҷаи ишқ аст гуфта. На ҳар дард, на ҳар ашк, на ҳар сукуту сархамӣ, на ҳар дарду дармондагӣ, на ҳар танҳоиву бекасӣ ба ишқ марбут аст. Оне ки дорад баҳри зиндагӣ ҷонбозиҳо мекунад, дар фикру хаёлаш ҳеҷ ишқе нест. Асло бо дидани як ашк бари рӯи кас хулосабардорӣ накунед. Шояд зери он ғами рӯзгор, фироқи дидор, дурии падар ё модар, доғи фарзанд ё бечорагие, ё ягон захму дарде ва ё туҳмате ниҳуфта бошад. Ҳар дил худаш медонад, ки ашки чашм аз баҳри чӣ рехта шуд. Ҳар кас худаш медонад, ки баъзе дардҳояш аз ишқ дида сахту ҷонсӯзтаранд. На ҳар девонаи кӯча дарди ишқ мекашад. Охир ӯро ғамҳои рӯзгор девона кард.